تو خورشیدی جهان افروز مادر، تو استادی سخن آموز مادر. کسی رحمی برای من ندارد، توی تنها به من دلسوز مادر. نبیند دستکانت درد مادر، نگیرد چهره تو گرد مادر. اگر که شعله رویت نباشد، دلم از زندگانی سرد مادر. چی باقی در کفم گوهر نباشد، چه غم گر در بساطم زر نباشد. همه سیم و زر و دارایی من، چه کار آید اگر مادر نباشد. بجز تو مادرا خبر ندارم، به غیر تو نوازشگر ندارم. دلم سوزد به حال آن یتیمه، اگر گوید که من مادر ندارم. بار دیگر مادرانی عزیز، عیدتان مبارک باشد. салом бинандагони азиз, як лаҳза таваҷҷӯҳ намоед. маркази хират ба истиқболи рӯзи модарон озмуни модархониро дар ду бахш назм ва наср эълон менамояд. шумо агар дар бораи модар дар жанрҳои гуногуни шеърӣ чизе аз бар намудаед, пас дар назди дурбини телефон ё камераи худ онро сабт намуда ба ин суроға ирсол намоед. ё агар қиссаву ҳикояи ҷолибу шуниданиро дар бораи модар медонед, пас дар озмун иштирок намоед. фаромӯш накунед ки аъзои ҳакамон тарзи хондан ва нақл кардан ва мазмуну муҳтаворо ба инобат мегиранд. илова бар ин, навори шуморо мо дар канали худ, яъне канали хират дар ютуб мегузориму ҳар видеое ки бинанда ва лайки бештар гирад, ба он иштирокчӣ баҳои баланд насиб мегардад. ҷамъбасти озмун санаи 8 март соли 2022. ғолибонро мукофотҳои пулӣ интизор аст. ҷои аввал дар бахши назм 500 сомонӣ, ҷои аввал дар бахши наср 500 сомонӣ, ҷои дуввум дар бахши назм 300 сомонӣ, ҷои дуввум дар бахши наср низ 300 сомонӣ, ҷои севум дар бахши назм 200 сомонӣ ва ҷои севум дар бахши наср 200 сомонӣ. мо интизори шеърҳои зебои шумо то санаи 8 марти соли 2022 ҳастем ва мӯътақид ҳастем ки шумо ғолиб мебароед. моро ҳамроҳ бошед.